фарқи байни 1.5 2 ва 3 дараҷаи гармшавии глобалӣ шояд дар нигоҳи аввал хурд бошад, аммо дар асл ин се рақам се ояндаи гуногун барои башарият ва сайёраи замин ҳастанд. дар сатҳи 1.5 дараҷа мо ҳанӯз имкони нигоҳ доштани бисёре аз ҷангалҳо, ҳайвонот ва экосистемаҳоро дорем. офатҳои табиӣ камтар мешаванд, миллионҳо одамон аз хушксолӣ, обхезӣ ва гуруснагӣ эмин мемонанд. дар 2 дараҷа гармшавӣ хатари офатҳои табиӣ якбора меафзояд, сӯхторҳо бештар мешаванд, сатҳи баҳр боло меравад, бисёр навъҳои наботот ва ҳайвонот нобуд мешаванд. дар 3 дараҷа мо ба буҳрони воқеи зинда мондани инсон наздик мешавем. об кам мешавад, гуруснагӣ меафзояд, муҳоҷирати маҷбурӣ миллионҳо нафарро фаро мегирад. новобаста аз ин таҳдидҳо мо ҳанӯз ҳам интихоб дорем. коҳиш додани партовҳои газҳои гулхонаӣ, гузариш ба манбаъҳои барқароршавандаи энергия, ҳифзи ҷангалҳо ва уқёнусҳо. ҳар қадами мо имрӯз ояндаро муайян мекунад. набояд фаромӯш кард, ки ҳифзи иқлим ин масъулияти ҳар яки мост. пас биёед барои ҳифзи сайёра ва ояндаи амн барои ҳамаи башарият якҷоя амал карданро имрӯз оғоз мекунем.